ана ҳамон зане ки аллакай хуб қайд кардед дар моҳҳои савум чоруми ҳомиладорӣ аст, чун вақте ки шавҳар омад бо садои баланд нофаҳмиҳо байни зану шавҳар омад, пас дар ана ҳамон ҳолат зан бояд худро чӣ гуна идора кунад то оне ки тифле ки ба дунё меояд солим бошад. дар давраи ҳомилагӣ бо модар бояд хуб ва хуш муомила кард. ғайри он дар давраи ҳомилагӣ худ як ҳиссиёте ҳаст барои чӣ боре ки метаболизм, яъне ки мубодилаҳои моддаҳои даруни модар барзиёдкӣ мешаванд ва худи модар низ ҳолати хуруҷро мегирад. гоҳо мешавад ки модар ҳатто ҳамон зан нисбати шавҳараш муомилаи ноҷо мекунад. ҳатто ҳамин гуна ҳаст. барои ҳамин ҳам бояд наздикон аз ин ҳаяҷон ба наоянд ва ба талош ба муқобили модар ба ҷанҷол нараванд. Яъне пурбардошт бояд бошад. мо ҳамин гуна муҳит бояд созем ки модар бе ягон мушкилӣ фарзандро ба дунё оварад. ана ин асосаш ҳамин. баъд аз оне ки кӯдак тавлид мешавад, кӯдак якум ҳиссиёте ки дар кӯдак пайдо мешавад ин тарс. барои чӣ? барои ин ки кӯдак бо муҳит шинос нест. оли овози баландро намедонад. мисол гоҳо мешавад ки телевизорро баланд мемонем, оли вай намедонад ки телевизор чӣ. мисол гоҳо мешавад ки дарро сахт мезанем, гоҳо мешавад ки баланд дод мезананд. барои ҳамин баъд аз тавлиди кӯдак муҳити кӯдакро орому осоишта бояд буд. барои чӣ? барои ин ки кӯдак аз ҳисси тарс дуюм ҳисси пайдо мекунад, яъне ки ҳисси омӯзиш. ҳамон тақтақи дар, ҳамон зарби хона, ҳамон овози хона, ҳамин оҳиста оҳиста зам мешавад ва кӯдак медонад ки вай таъсири манфӣ ба ӯ нарасидааст. яъне ки ба худомӯзӣ аллакай кӯдак дарк мекунад ки ҳамин муҳити дуруст баъди баробари тавлид аллакай ва то семоҳагии аввали тавлиди кӯдак, ҳамон семоҳе ки кӯдак худаш семоҳа шуд, ҳамин ҳисси худомӯзӣ ва тарсро оҳиста пахш мекунад ва кӯдак аллакай падар модарро назм мешиносад, аллакай тарҳи рӯяшонро назм мешиносад. вақте ки кӯдакро ба бибиаш метиҳанд, ба бобояш метиҳанд, аллакай атрофиёнро шинохтанаш сар мешавад. яъне бо ҳамин оҳиста оҳиста худшиносию худомӯзӣ кӯдак оҳиста оҳиста равнақ меёбад ва бояд ҳамин давраи то яксолагиро то оне ки кӯдак пурра бо муҳит шинос шавад, ин муҳитро бояд боз ҳам орому осудаю бо меҳру бо сухани нарму бо равонияти гӯем ки муҳити мавҷноки ором нигоҳ бояд дошт.